чап кардан чӣ дар корай? Ман ҳайрон мешавам. Тамошобини азиз, мақсади ӯ видеоролик пас задани хола набуд. Ман дар он видеоролик гуфта будам ки хоҳарое ки дар оянда видеоролик сабт кардан мехоҳанд, жвачкаро айдаантон пахтоед, румолотона хушрӯ банден ва як соз шишта ҳамун суханотона бигем ки мобайни халқ ягон гапу чап нашавад. Ба ғайр аз суханои ман дар таги видеоролики якуми ҳамун хола ҳазорон дизлайк буд, ҳазорон комментариҳои безеб буд ва ман хостам ки ба дигарон хоҳарон расонам ки ҳамин хатогиҳошона накунанд. Мақсади асосии ман ҳамин буд. Воз ман шумо дар ишон метавонем видеообращении як холара як бор бинед. Ассалому алайкум. Ман Раҳматуллоева Ҳавасмо Каримовна, модари Назарова Шаҳноза Абдуғафуровна ки аз рӯзи 17 январи соли 2014 дар шаҳри Москва бедарак шудааст мебошам. Тамошобини азиз, ҳамин хола мега ки аз соли 2014 духтари хича надида, номаш Шаҳноза. Ва як бор худтон фикр кунем ки вақте ки шумо дар хона будем, вақте ки шумо